ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як хонаи фурӯши дигар дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Айни 53, гардиши аэропорт. Иборат аз ду утоқ, масоҳати умумияш 64 метри мураббаъ дар бинои 16-ошунаи нав дар ошунаи нӯҳум қарор дорад. Нархаш $33,000 бо сомонӣ тақрибан $373,000 сомонӣ. читаре ки дар навор мебинед, хона ҳоло таъмир нашудааст ва инфраструктураш аҳамият диҳед дар лаби раҳи асосӣ қарор дорад. Барои маълумоти иловагӣ метавонед бо ман тамос гиред.